авф эълон карда шавад. Барои одамоне ки қавонони муҳоҷиратро нақз кардан авернес дорум, метавонам ба Тоҷикистон равам. Акама патентам 2 моҳ меша пули патент ман наспоридам. Ассалому алайкум ба ҳама подписчикои канали Юрист TJ. Бисёри баъд оиди финали конкурс савол додесен. Ҳамин видеоро нагзаронен то охирша тамошо кунен. Чӣ хеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтесай ва ҳамагӣ 90 донаи дига билет мондагиай. То билетҳоро мо тамом накунем, рӯзи финала аниқ намекунем. Нархи билета арзон кардагим 200 рубл. Касое ки мехоҳанд билет бихаранд, картаи Сбербанк барои билет харидан. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Ва конкурси мо ҳамагӣ 30 дона приз дорад ки конвертҳои пулӣ арзанда мебошанд. Чектона метавонед ки дар рақамҳои WhatsApp қати номтон равон кунед. Бодроен билет бихарен, билетҳои мо тамом шава, мо финала аниқ мекунем. Ҳаматонда муваффақият. Конкурс максимально честно мегзарад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод мебошен. Тамошобинони азиз, видеода лайк мондана фаромӯш накунен ва то охирша тамошо кунен. Пешниҳоди эълони авфи муҳоҷирони қонуншикан дар Федератсияи Россия. Барои паноҳандагоне ки қаблан қонунҳои муҳоҷиратро нақз кардан ва ҳоло дар ҳолатҳои изтирорӣ ба Русия меоянд, авф эълон карда шавад. Чунин пешниҳодро ҳуқуқи башар дар Русия Татьяна Москалкова ироа кард. Ба гуфтаи ӯ ФСБ ва Вазорати корҳои дохилии Русия дастгирӣ карданд ва ин одамон ба кишвар ворид мешаванд. Тамошобинони азиз, ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам. Касоне ки дар Москва қарор дорен ва мехоҳем ки соҳиби регистратсияи оригинал бишен, пас дар инами рақамҳо WhatsApp-ишда муроҷиат кунен. И бародари тоҷикмон ҳуҷҷат тайёр мекунад. Ҳатман айноми ма гап занен. И бародар ба боварира ҳаст ва дар муддати кӯтоҳ ҳуҷҷатҳои шуморо тайёр карда метиҳад. Камолов нависонда: салом акай Сорбон, худованд нигаҳбонат бошад. Як савол дорум, ҷавоб медоден, хуб мешид. Пешакир Аҳмад: ман аз Россия мошин дорум, давернес дорум, метавонам ба Тоҷикистон равам. Дар ҳолате ки мошин ба номи шумо нестай, агар ки генерални давернес дошта бошен, ҳақ дорен ки аз граница бигзарен. Агар простой давернес доштагӣ бошен, иҷозат наметиҳам ба шумо. Обид нависондай: бародар туда савол метиҳанд, дар куҷо менависанд, ай комментария мехонӣ ё ки ай WhatsApp? ма Instagram надорум. Дар ин ҳами ҷое ки ҳами гапта нависондӣ, метавонӣ ки бо дофи дига саволтан бинависӣ, насиб боша мехонам, ҷавоб мегардонам. Сери нависондай: салом ака, як савол доштам. Ҳами патентмона чӣ хел проверка кунем? Ҳамуро имконият боша ягон видео кунем. Пешакир Аҳмад: барои проверка кардани патент рости гап ягон каса тавсия дода наметавонам. Додарбек нависондай: салом алайкум, аз номи Саиҷон, худованд нигаҳбонат бошад, бачаи очаҷонам. Акама патентам 2 моҳ меша пули патент ман наспоридам. 17 июл хона бурам, въезд маҳкам мекунанд. Пешакир Аҳмад: ягон проблема намешава. Ҷавоб интизорем. Раҳмат бародарҷон, ба ҳар хел гап аҳамият нате. Мумкин аз рӯи беақлишон бошад, мумкин бахил бошанд. Худованд нигаҳбонат боша, бачаи очаҷон. Ҳазор раҳмати калом барои суханҳои хубат ва ҳар касе ки кинаву сухани бад ё фикри бад дора нисбати мо одама ба худованд меспорем. Тамом, ягон гапи бадшам намегем. Ва оиди 2 моҳ шидагие ки ту пули патента споридагӣ нести, аллакай патенти ту аннулировать шидагие. Агар ки то омаданта дар ягон рейдҳо дастгират накунанд, въезда маҳкам намекунанд, яъне депортатсият намекунанд. Лекин то омаданта ки дар ягон ҷо дастгират кардан, шуъбаи милитсият бурдан, тафтиш кардан, имкон ҳастай ки депортат кунанд бародар. Мансур Суфиев нависонда: якай Сорбон, барои военни билет гап зан, нашоти сумаш. Военни билети алтернативӣ 26880 сомона дар бар мегира. Дар сурат ҳисоби Амонатбанк пардохт мекунӣ пула ва дар муддати 1 моҳ соҳиби военни билет мешавӣ. ғариби ватандӯст нависондай: салом алайкум бародар, аллоҳи меҳрубон илмта зиёд гардона. Бародар, патенти ман 1 моҳ пас тамом мешавад. Ман метавонам бе трудовой договор патент получат кунам, граница нагзашта. Якум бор Москва омадагиам, илтимос ҷавобшан нависам инҷа. Бародар азиз, дар ҳоле ки шумо бо ҳамун корхонаҳое ки фаъолият мекунен трудовой договор надошта бошен, наметавонен ки беубур кардани марз патенти худтона продлит кунед. Тимур Шарипов нависондай: кредит дошта бошем, мемонанд Тоҷикистон равем, 15 000. Ман двойное гражданство дорам, ака Тоҷикистон мешава бурем? Бале бародар азиз, мешавад Тоҷикистон омада, дар ҳоле ки ту пагашенита сари вақт споридасти, ягон мушкилӣ нест барои омаданат.
Аслидӣ нависонда роҳи поезда кушодан ака танҳо аз Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Узбекистон ҳозирашда кушода шидагиай тамом бародар. Звер нависондай. Салом алейкум бародар, чанд бор мешавад савол метам ҷавоб нест. Патент дошта бошӣ, регистратсия 2 моҳ гузашта бошад, чо мекуна? Бародари азиз, вақте ки патент надорен ё ки регистратсия надорен, срокаш гузаштагиай, дар ҳоле ки шуморо дастгир мекунанд, метавонанд ки видварениятон кунанд. Дар ҳолати регистратсия надоштан видварения мекунанд ва дар ҳолате ки агар бе патент кор да биқапантон, ҳам штраф мекунанд, ҳам депортатсиятон мекунанд. Юсуфчик нависонда. Чӣ ба ту фақат Россияра мегӯӣ брат? Мисол Қазоқистон ё дигар давлатҳорам бугӯ. Чӣ хабарай? Дигар ҷоҳода любой ҷода тоҷико ҳастай ку? Бале бародари азиз, ту дуруст қайд кардӣ ва ман шахсан худам тарафдори ҳамин кор ҳастам. Алҳамдулиллоҳ нависонда. Пешакӣ раҳмат сорбон. Бугӯ равен хизмат кунен. Хизмат кардем, охи мо кардем. Ягон чӣ мо кам нашид. Бара хизмат падару модар дигар савол надорен охи. ҳар касе ки хизмати ватан модар мекуна, барои нангу номуси худаш мекуна, барои ҳифзи ватан мекуна. Ва агар мо шумо хизмати ватан накунем, ягон миллати дигар омада ватани моро ҳифз намекунаву мақсад хизмат намекуна. ҳоҷӣ Амиршоев нависонда. Салом бародар, сози хуби, умедворам хуб ҳастед. Масъалаи билет, авиакаса ягон маълумот дорен? Илтимос ҷавоб гин. Барои харидорӣ кардани билет дар назар дошта бошӣ, ман ягон каса тавсия дода наметавонам ҳозир. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.